Не мо ҳам ҷамъ ҳастем, ту бигирам. Братишка, ман бачаи бой, бачаи ту камбағалӣ. Ман камбағалам. Накӣ хеле. Ман пул метам, любой кора мекунам. Ака, майла, фаҳмидӣ? Мара баъд тағам ҳо ҷаноби олия. Ҳар одам иҷода ман я психма, ҳар девонара иҷода намемонам. Барои ҳамун накӣ. Ман Юнус қади Маҳмуд қади хеле парон парон кардагиам. Ним хеле фаҳмидӣ, узбак ним хеле замин дарехтагия. Ира фаромӯш накӣ, бара любой одам апрс қирғанда. Барои ҳамун накӣ. Ин ҳамиҷа любой кор мекунӣ, ман ҳам корам ҷара бас мекунам, меқапам дунё ҷода ку, ду халат мезанам, ме ҳеч ка намедонам аз адамо. Барои ҳам накӣ. Илтимос, ҷура бушай буша. Ҳам хелас нака, накӣ. Любой сари ҷавонмарда як ҷанҷол, як чи меояд, не ки бо ҳурмати иззат кардан дар кор, ҳа ка общий язык ёфта рафтан дар. Ман имрӯз гуфтам ки ака ман нерви одамо. Ози ман агар уҷода халос намекардам, братишка ку, мегуфтанд ки чӣ ба ҷанга халос накардӣ? Ман муҳофизатгар, охрана, ҳам хелас нака. Гапҳои қабе гуфтӣ, тари мекунам, тари мекунам, гуфтӣ, братишка, бира ман бора биёр. Барои ҳам пули додагӣ гуфтам, тари сару дарун мешавад. Я иҷа не. Охи иҷа ай мо зависит намекунад. Душанбе, Душанбе, Душанбе. Гӯш кун, ягон ният дорӣ? Ман ҳеч ният надорам. Худат ҳуй бухоҳ иҷа. Ман иҷа кор дорам, ман намедрои худат, намедрои. Смени май намедрой. Чӣ хеле фаҳмидӣ? Гандагӣ мефоратона. Чӣ мефоратона? Зурем. Ман пеши гандагӣ. Биё брем ҳо уна перевал, меброрам киртара, касе касера бигӯяд. Чӣ бугум тона дигар? Дар ҷонам назанем. Ҷура бишен, бишен ҷура. Нашен мада похӯяд. Ина медонад мара. И дунёма мара ягай у дунёма. Аловуд мезанам. Химам алов мезанам, тирам алов мезанам. Ҳами гандагӣ бифора. Дӯстӣ бифора, бием дӯстӣ кунем. Фаҳмидӣ, братишка? Чӣ хеле бифора? Барои ҳамун накун. Мара носа. Ҳамон дига гап намезанам алиш. Ба ҷои шумо биёем бигӯен акай ордам ки Душанбе занг биза. И тариқ шумо қадима ҷанг кардесед. Барои ҳамон ака дӯстӣ хуб айда, дӯстимон хуб ай. Яка мега ки ман ягон дани надорам, мега. Ҳей, иҷоза шид, ман мегирам. Омадаву рафтара ку бахилӣ. Дидӣ вазъияти маро? Дидам, братан, дилам месӯзад.